дар озмуни мазкур аз рӯи номинасияи 4 ширкат варзидам ва дар номинасияи ман беш аз 65 нафар довталабоне буданд ки ба ҷои ифтихорӣ рақобат доштанд. мо революсионерон дар тан то ҷоне дорем бар зидди тамоми ҳукумати подшоҳӣ мубориза мебарем. дар мамлакати мо бояд озодии сухан барпо шавад, озодии сухан қавӣ гардад ва ҳар як шахс дорад андешаи худро озодона баён кунад. айни ҳол ба даври ниҳоӣ он тайёрӣ мебинам ва боварӣ дорам ки соҳиби ҷои намунавӣ мегардам.